салому алайкум, ҳамватанони азиз, ҳамҷорони азиз, умедворам ки тансиҳату хонобод бошед. Чӣ хеле ки медонед, мо дар шаҳри Екатеринбург қарор дорем. Бародарои шаҳри Екатеринбург, хоҳаро, модаро, умедворам ки хуб ҳастед ва дар ин хунукиҳо хунук нахӯрда истодаед. Хай худованд гуҷай бошед, дар амони Аллоҳ бошед. Бародарои азиз, хеле медонед ки мо дар шаҳри Екатеринбург қарор дорем, каме ҳам бошад дар хизмати шумо ҳастем. Як шиноса мо занг зад, гуфт ки повурдакор шашлични бошад, ҳамин шашлика ба дараҷаҳош кунад, ойликашам ба дараҷаҳош мешавад, смена аз 2000 сар мешавад, боз премия нигоҳ мекунанд. Мақсад виручка бисёртар шавад, премия дода мегиранд, проценти ҳамон виручка ки вобастагӣ дорад, премия дода нашавад. Баъд бародарои азиз, хлебзавод дорем, ду намуд хлебзавод аз Реж ҷои хубаш бепул, боз тарафи Белоярский район ба ҳаст хлебзавод. Баъд якти дига Абделичный кор ҳаст, аз шкатур сар мешавад, шпаклёвка, краска, плитка, номераи ман дар зер намуд мешавад. Ва баъдан барои шумо як дӯстамо, бародари қадрдон Акои Зафар ки магазини онлайн доранд ва мехоҳед ки ҳамин хона доред, чиста худатонро дар Тоҷикистон ҳис кунед, хонатон хонаи тоҷикӣ бошад. Акои Зафар амонат ваҳёшона мемонам, таваррошона хело гилемҳо, қолимҳои ба дараҷаҳош, кӯрпа ҷойгоҳҳои тоҷикӣ, ҷойнамозҳои беҳтарин мешинед, ёди Худо мекунед, дар ҳаққи мо дуо мекунед он ҷойнамозҳои гирифта. Номераи Акои Зафар дар зер навор мешавад. По городу Екатеринбургу доставка бепул. Аз номи канали Фикри шумо гам мезанед, ҳатман скидка мешавад. Бовар кунед, дӯстои ҷонӣ дорем. Соҳбати дӯстон, бародароба, салому алайкум. Чӣ хеле ки мегӯяд, то тавони дӯстонро гум макун, дӯстони меҳрубонро гум макун. Дар ҷаҳон бедӯст будан мушкил аст, мушкил осон кун, касонро гум макун. Худо кунад ки ҳама дӯсти ҷонӣ бошем, дӯсти қиёматӣ бошем. Хай дӯстаи мо ба гам нест. Бовар кунед, ман замин то осмонам миннатдор, худованд гуҷой бошанд, тансиҳату хонобод бошанд. Бародари аз вақти қимати шумо намегирам. Ҳаракат кунед вақтатона, як навораи хушро